салом ба кулли дӯстдорони футболи тоҷик. ин шаҳри даври 20-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум аст ки дар барномаи навбатии фатҳ мавриди муҳокима қарор мегирад. даври 20-уми рақобатҳои лигаи якуми навбат дар ҷадвали чемпионат тағйиротҳои зиёд ба миён овард, махсусан дар мавқеи дастаи ҳулбу ки то чанд даври пеш лидерии ҷадвали мусобиқаро бар уҳда дошт ва ҳатто фосилаи имтиёзҳояш аз дастаҳои баъдӣ он гуна тафовут мекард ки мегуфтем тамом ҳулбук рохати лигаи олиро ба даст меорад. аммо феълан аҳволи ин даста тамоман ба қавле бад аст ва якбора аз зинаи аввал ба зинаи чорум фаромадан гумонам барояшон дардовар ҳам хоҳад буд. гап сари ин аст ки дастаи мазкур ҳоло як бозии захиравӣ дорад, вале дар сурати ғалаба ҳам мавқеъҳои аввалу дуюм бо ҳисоби математикӣ кафолат дода намешавад. аз ин рӯ 4 даври охир бо муборизаҳои беамони 4 дастаи аввал сипарӣ хоҳад шуд. панҷшер ва истаравшани шаҳри истаравшан фаворитҳои асосӣ ва барчиву ҳулбук ҳамчун имкониятдоштаҳо барои рохати лигаи олӣ мубориза мебаранд. хулас рақобатҳои лигаи якум ин мавсим то охирин даври мусобиқа интрига ё худ ҷаззобияти худро гум намекунад. аз оғози мавсим дар қатори дастаҳои номбаршуда ҳамчунин дастаи моҳир низ чанд вақт лидерии ҷадвалро бар зимма дошт, аммо дар чанд бозиҳои номуваффақ мавқеъро аз даст дод ва ҳоло дар ҷои панҷум маскан гирифтааст. онҳо 32 имтиёз доранд ва ҳоло барояшон ҳама чи аз даст нарафтааст. дар сурати ғалаба бо ҳисоби математикӣ метавонанд ҳатто ба мавқеи аввал бираванд, аммо ин аз натиҷаи дастаҳои панҷшеру истаравшану ҳулбуку барқчӣ вобастагӣ дорад ки дар гумон аст ҳамаи онҳо дар давраҳои боқимонда пайҳам шикаст бихӯранд. гап сари ин аст ки то ҳамин давр ягона дастае ки ягон маротиба ҳоло шикаст нахӯрдааст ин панҷшер аст. истаравшан низ тақвими хеле сода дорад ки шояд дигар ин даста шикаст нахӯрад. дастаи ҳулбукро пешгӯӣ намудан хеле душвор аст, чун онҳо низ бозиҳои мушкили тақвимии худро аллакай паси сар намуданд. аз ин рӯ шонси моҳирро аз 100 95% гуфтан мумкин аст. панҷшер дар ин рӯйхат ягона рекордсмен нест. инҷо дастаи гулистон низ антирекорди бақувват дорад. дар 17 бозии анҷомдода дар ин мусобиқа дастаи мазкур ягон маротиба ғалаба накардааст ва ҳатто ягон бозии мусовӣ надорад ва ба дарвозаи худ ҷамъу 148 гол сар додааст ки ин ба қавле дар таърихи бозиҳои лигаи якум рекорд ба ҳисоб меравад. дастаи хушсалиқаи имсола парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри хуҷандро унвон додан лозим меояд ки ин даста на сусту на сахт буд ва барои кулли дастаҳои ҷадвал ҳарифи арзанда ба шумор мерафт. хулас даври 20-уми мусобиқа дар ҳамбарҳамиҳои зиёдеро дар ҷадвал ба миён овард ки дар ин нашри барнома фарохтар мегӯем. сараввал мехоҳам нисбати рақобати дастаҳои панҷшер ва сарҳадчӣ ҳарфе зада бошем. панҷшер маълум аст ки ҳамчун фаворити асосӣ дар садри ҷадвал ҳеҷ гоҳ ҳатто ба кӯчактарин иштибоҳ роҳ доданӣ нест. онҳо баъди чандин сол ҳаминак имкони ба даст овардани рохати лигаи олиро пайдо карданд ва устуворона барои чанд даври дигар қадамҳои худро ба пеш мегузоранд. гап сари ин аст ки панҷшер ҳамчун дастаи беҳтарин ва сарҳадчӣ ҳамчун дастаи нав эҳёшуда рақобати шадидеро ба миён гузоштанд. футболбозони панҷшер имкониятҳои беҳтарини голзаниро ба вуҷуд меоварданд ва хатти ҳамлаи дастаи мазкур аз вазифаҳои худ хеле устукорона истифода мебурданд. бурди дигари дастаи мазкур ин аст ки хатти дифои пурқувват дорад ва барои футболбозони сарҳадчӣ шикастани хатти муҳофизати панҷшер хеле мушкил афтод. ҳарчанд футболбозони дастаи ноҳияи ҳамадонӣ фурсатҳои зиёди голзанӣ доштанд, вале бахт барояшон нахандид. ҳамин бозии шадиди пурэҳсосро ҳамкорони мо пайгирӣ карданд ва сюжаи кӯтоҳе омода сохтанд ки имкон аст якҷоя тамошо намоем. дар варзишгоҳи марказии ноҳияи ҷалолдини балхӣ тибқи ҷадвали баргузории чорабиниҳои варзишӣ дар доираи лигаи якуми даври 20-уми чемпионати тоҷикистон миёни футболбозони дастаҳои панҷшери ноҳияи ҷалолдини балхӣ ва сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ бозии футбол доир гашт. дастаи панҷшери ноҳияи ҷалолдини балхӣ дар майдони худ футболбозони дастаи сарҳадчии ноҳияи ҳамадониро қабул намуданд. қисми аввали бозӣ шурӯъ шуд ва футболбозони дастаи панҷшери ноҳияи ҷалолдини балхӣ аз дақиқаҳои аввали бозӣ ҳаракатҳои головар анҷом доданд. аз рафти сабқат аён буд ки футболбозони даста ба ин чорабинӣ бо омодагии хуб ҳозир гашта буданд ва ҳаракатҳои натиҷабахши футболбозони дастаи панҷшери ноҳияи ҷалолдини балхӣ ҷолибияти мусобиқаро таъмин намуд.
бозӣ тезу тун сурат гирифта дар қисми аввали бозӣ дастаи панжшер пешсафиро ихтиёр намуда дар дақиқаи 19 аз ҷониби ҳамлагари даста Давлат Саидамиров ҳисоби бозӣ кушода шуд. мавриди зикр аст ки дастаи сарҳадчӣ дар бозии гузашта дастаи футболбозони гулистони шаҳри Бӯстонро бо ҳисоби калон мағлуб карда буданд. Сабаб чӣ бошад, ки дар бозии имрӯза футболбозони даста на он қадар маҳорати хуб нишон доданд. Баръакси ин ҳолат, футболбозони дастаи панжшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ талоши зиёд доштанд, то ки ба лигаи олӣ роҳ ёбанд. аз ҳаракатҳои ҷолиби футболбозони даста маълум буд, ки онҳо бисёртар тамрин гирифта бо ҳаракатҳои ҳадафмандонаашон иштироки фаъол нишон доданд. бо иштибоҳи футболбози дастаи сарҳадчӣ дар дақиқаи 28-ум довар ҷаримаи 11-метраро таъин кард ва боз ҳам футболбози дастаи панжшер Давлат Саидмуродовро муяссар шуд, ки ба дарвозаи дастаи ҳарифон голи навбатиро ворид созад ва ҳисоби бозиро ба 2-0 баробар намояд. шояд футболбозони дастаи сарҳадчӣ чунин ранг гирифтани бозиро интизор набуданд. бо ҳамин қисми аввали бозӣ бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи панжшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ анҷом ёфт. қисми дуюми бозӣ оғоз ёфт. футболбозони дастаи сарҳадчӣ дар дақиқаҳои аввал имконияти хуби голзаниро доштанд, аммо бенатиҷа анҷом ёфт ва дар қисми дуюми бозӣ низ футболбозони дастаҳо маҳорати хуб нишон доданд. дар ҷараёни сабқат ҳарду дастаҳо имконият доштанд ва метавонистанд лаҳзаҳои ҷаримавӣ ва кунҷиро хубтар истифода намоянд ва бо задани гол ҷолибияти сабқатро таъмин намоянд. дар дақиқаи 77-уми бозӣ аз ҷониби Маҳмадрасул Одинаев, ки таҳти рақами 6 бозӣ мекард, ба дарвозаи меҳмонон гол ворид намуда ҳисоби бозиро ба 3-0 расонид. бо ҳамин қисми дуюми бозӣ низ ба анҷом расид ва бозии имрӯза бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи дастаи панжшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ анҷом ёфт. тибқи иттилои додашуда, дастаи панжшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ пешсаф гардида, санаи 13-уми ҳамин моҳ дар майдони худ дастаи ҳулбуки ноҳияи Восеро қабул менамояд. дар бораи бозӣ бо дастаи панжшер, ки яке аз пешсафони мусобиқаи лигаи якуми чемпионати Тоҷикистон мебошад, имрӯз ҳамиро гуфтаниям, ки гарчанде ки ман аз натиҷаи бозӣ розӣ набошам аз шогирдон, вале аз бозии хуби онҳо ман имрӯз қаноатбахшам. барои чӣ ки барои он ки бачаҳо ҳама қувваи худро доданд. набудани капитани команда Сайдалии Сафаралӣ, Давлатбек ва Касиров, инчунин набудани яке аз муҳофизатгарон Диловар ои Муҳаммедов, мо фикр кардем бозӣ нисбатан душвор мешавад. инро мо медонистем, вале новобаста ба ин он гӯем, ки бозингарони муқимие, ки зиёда аз 9 нафар дар ин бозӣ аз ноҳияи ҳамадонӣ бозӣ карданд, бениҳоят хуб бозӣ карданд. боз як бори дигар раҳмати калон ба онҳое, ки ин бозиро гузаронданд. моро бениҳоят хушқабул карданд, ҳам дар гӯем майдони ин варзишгоҳ ва ҳам дар омаду рафт. ҳазор раҳмат. оиди ин бозӣ чӣ гуфтаниям? бачаҳо бояд аз ин бозӣ интизори зиёд буд. аз ҳамон ҳисоб бошад, ки мумкин эҳсосоти зиёд дода шуданд. баъзе чизое, ки мо дар бахши тамринҳо нақша кашида будем, мутаассифона на ҳамаш амалӣ гашт. ба ҳар ҳол раҳмат барои бачаҳо, чунки як ҳозир дар болои сари мо як ҳиссиёти барои лигаи олӣ баромадан хоҳ нохоҳ ҳамин чиз таъсири худро мерасонад, чунки мо ҳаққи хато кардан надорем. имрӯз фарзанди ман мавлуд дорад ва ин бозии ғалабаи имрӯзаро мо ба ӯ мебахшем.
бозии марказитарини даври бистуми рақобати дастаҳои истаравшани шаҳри истаравшан ва ҳулбуки восе буд ки тақдири рохати дастаеро ба қавле ҳаллу фасл мекард. дар сурати ғалабаи ҳулбук дастаи восегӣ метавонист ба садри ҷадвал баргардад ва истаравшан боз мавқеи худро аз даст бидиҳад ва дар сурати ғалабаи истаравшан дастаи шаҳри истаравшан ба мавқеи дуюм мебаромад ва шумораи имтиёзҳояш низ аз дастаи баъдӣ хеле боло мешуд. бозӣ ба таври рекордӣ барои бозиҳои лигаи якум беш аз 10,000 мухлисро дар майдони истаравшан ҷамъ овард. аз ин рӯ ҳар ду ҷониб барои пайдо кардани имкони голзанӣ талошҳои беандоза мекарданд ва дар ниҳоят кор ҳамин хел гардид ки футболбозони истаравшан дар пеши мухлисони бешумори худ андаке эҳтиёткорона ва бо ҷуръатона бозигузориҳоро ташкил намуданд. мо имкони ба навор гирифтани бозиро пайдо накардем, вале бо дастгирӣ ва ҳамкории чанде аз бачаҳои истаравшан ин бозӣ сабт гардид ва феълан онро манзуратон хоҳем кард. рақобати дастаҳои истаравшани шаҳри истаравшан ва ҳулбуки ноҳияи восе барои ба даст овардани мавқеи дуюми ҷадвали чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум дар майдони марказии шаҳри истаравшан баргузор гардид. ба ин хотир ки бозии мазкурро мухлисони лигаи якум рақобати ҳаёту мамот унвон дода буданд, майдони марказии шаҳри истаравшан моломоли мухлисон буд ва шумораи беш аз 10,000 мухлис ба майдон омадаро дар таърихи рақобатҳои лигаи якум нишондоди рекордӣ унвон доданд. ҳам дастаи ҳулбук ва ҳам дастаи истаравшан ҳанӯз аз оғози мавсим ҳамчун фаворитони асосии рақобатҳоро оғоз карда буданд ва ин буд ки дар даври бистум барои мустаҳкам намудани худ дар мавқеи дуюм ва якуми ҷадвал як рақобати шадиди беамонеро ба намоиш гузоштанд. ҳарчанд футболбозони дастаи ҳулбук дар қисми аввал андаке бартарияти идоракунии тӯбро бар зиннаи худ гирифтанд, вале ба ҳеҷ як бозингаре имкон даст намедод ки дар вақти асосӣ ҳисоби рақобатро боз намояд. дар ин баробар барои футболбозони дастаи истаравшан низ фурсатҳои зиёди голзанӣ пайдо мешуд, вале маҳорати олии дарвозабон ва хатти дифои пурқуввати ҳулбук имкон намедод ки мизбонон ба задани гол даст ёбанд. дар ниҳоят барои футболбози соҳибноми дастаи истаравшан Илҳом Баротов имконият пайдо шуд ки дар вақти илова кардаи довар дар қисми асосӣ ҳисоби бозиро боз намояд. ҳамин тавр дар қисми дуюм низ ҳамлаҳои тезутун дар иҷрои футболбозони ҳарду даста мушоҳида карда мешуд, вале дар дақиқаи 84 дидор футболбози дигари дастаи истаравшан Отабек Каримов тавонист ки ҳисоби рақобатро тағйир бидиҳад ва ғалабаи комили дастаи истаравшанро таъмин намояд. ғайри ин фурсатҳои зиёди голзанӣ барои футболбозони ҳарду даста пайдо мешуд, вале ба касе имкон пеш намеомад ки ин ҳисобро тағйир дода тавонад. ҳамин тавр рақобатҳои дастаҳои мазкур бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи истаравшан хотима ёфт ва тими мазкур мавқеи дуюми ҷадвалро моли худ сохт ки ин метавонад барои рохати олӣ як қадами устувори дигар бошад. ҳулбуки восе боз аз 3 имтиёзи дигар маҳрум шуд ва мавқеи чоруми ҷадвали чемпионатро моли худ сохт. бозиҳои дигари даври бистуми чемпионати футболии кишвар ба таври зайл сурат гирифтанд. дастаҳои Ориони Исфара ва Барчи бо сипарӣ кардани як бозии пуршиддат дар ниҳоят ҳисоби дидорро 3-1 ба фоидаи Барчи карданд. парвози фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Хуҷанд дар пойтахти кишвар ба дарвозаи дастаи Душанбе 5 гол зад ва дастаи Душанбегӣ ҳамагӣ бо 1 гол ҷавоб гардонид. гуфтем ки истаравшан ҳулбукро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод ва Паншер бошад ба дарвозаи Сарҳадчӣ 3 голи беҷавоб зад. дастаи Моҳири Ёвон бошад дар майдони худ бо 2 голи беҷавоб дастаи Саройкамарро аз сайрро берун кард. ҷадвали мусобиқа баъди даври бистум чӣ хеле гуфтем дар ҳамбарҳамиҳои зиёдеро ба миён овард. дастаи Паншер бо 41 имтиёз феълан садрнишин аст ва дастаи Истаравшан бошад баъди шикасти ҳулбук соҳиби 39 имтиёз шуду мавқеи дуюми ҷадвали мазкурро ихтиёр кард. дастаи Барчи бошад баъди ғалабаи худ бар Ориону шикасти ҳулбук аз Истаравшан бо 35 имтиёз ба мавқеи сеюм баромад. Моҳири Ёвон 32 имтиёз дорад ва дастаҳои Гулистони Душанбеи Душанбе ҳамоно мавқеъҳои худро аз таххонаи ҷадвал тағйир надодаанд ки гумонам маҳз ҳамин дастаҳо аз ҳаққи иштирок дар мавсими ояндаи чемпионат бенасиб мемонанд.
бозиҳои ояндаи мусобиқа яъне даври 21-уми чемпионат ба таври зайл сурат мегиранд. дастаи сарачӣ дар майдони худ бо дастаи ориони исфара рақобат мекунад. дастаи шодмони ҳисор бошад бо дастаи душанбе майдондорӣ хоҳад кард. дар рӯзи 8 октябр бошад барчии ҳисор бо моҳири ёвон ва ҳулбуки восеб бо гулистон даст ба гиребон мешаванд. бозии аз ҳама тезутун ва сертамошобин ин дидори дастаҳои парвоз ва истаравшан хоҳад буд ки барои истаравшани чемпионшав ин рақобат саҳлу сода нахоҳад гузашт. ин нашри навбатии барномаи фат буд ки аз даври 20-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ман фирдавси хурсанд шуморо ошно кардам. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр.